Бардори, iPhone XR корпуси 14 да, телефоно пачка пачка 3800. Ҳоз духтаро Душанбе дам мам хеле истифода мебарина, бародаро. Нав нава 3800. Шумо телефон биёрин, на Samsung биёрин, Redmi биёрин, Honor, любой хе телефонро биёрин, битем болоштун на хеле iPhone 14 Pro тон метам. На iPhone 14 Pro пачка пачка. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Ай нарх нави телефоно, бародаро, бохабар шин, ки магазини акай Сипон арзон метаҳай ҳамаи дуконда. Бо ина чӣ хеле телефоно пачка пачка бузурайда. Мақсад, шумо телефонои задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагиро биёрен, бародаро, хеле телефонои пачка пачка тон. Нигоҳ кунед, ай нарх наво телефоно, бародаро, бохабар шин, ки магазини акай Сипон бениҳоят телефонро арзон метавозид. Шумо задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрен, болои сумтен телефонои пачка пачка тон, бародаро. Ина, марҳамат, любой хел телефоно ҳаста. Номерои мо 907 89 18 18. Кадомтон, бародаро, хариданин, доставка бепулай. Агар алишида, бардор, алишида пеш бинна. Марҳамат, бародарон, тамошо кунед.